Ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канали Маъмур Азия. Бо шумо Маъмурҷон Суванов. Имрӯз 31 декабр қарор дорем дар молбозори Калхозобод Узун, панҷшанбе бозор. Дар ин видео съёмка кардем, молҳоро аралаш съёмка кардем. Молҳои буғуз, говои ширдор, ғунаҷинои буғуз, ғунаҷинои қисир, буқои ёш барои бастан, ҳамаи намуди моли калона съёмка кардем. Видеоро то охирша тамошо кунем. Як муроҷиати дига, имрӯз рӯзи хурсандӣ аст барои мо, барое ки мо ба дараҷаи монетизатсия расидем. Ҳамаи ин албатта дӯстони азиз бо дастгирии шумо. AdSense аризаро партофтем, бо видео кардем. Кадом ида даркор боша AdSense ариза партофтан, видеоро мепартем, мумкин ки дар канал монам монем. Видеоро то охирша тамошо кунем, маъқул боша лайк монед, баъд имову одноклассникам поделиться кунем, фаҳмкунӣ видеоро дастгирӣ кунем. Видеоро сар кардем, ози якум моли калон, баъд моли майда, дута видео мешавад иншоаллоҳ. Лайка дариқ надорем, рафтем. На гови гусаладор, ширдор, дуюм гусалаш, дуюм гусалаш ғунаҷин, дуюм гусалаш ғунаҷин, 4 литр шир дора саҳар бега. Ҷои пулгириш чанда яка? 6000. Бозор чанд кард? Харидем 57 харидем, 150 сум чорпули харид надодем. 57 харидина, 5700 савдо шудаи. Телефон номер мемонӣ ака? Телефон номер? Не, не, не. Харидор боша занг мезана охи. Ғунаҷини буғуз. Necha oylik bo'g'oz bu? 4 oylik. 4 oylik bo'g'oz, 4 moha bo'g'oz. 7050 сомон ҳози барака шудаги айна. Ваз, Карпат. 7500. Paroda Karpat, шведский. 7500, 7000, 7050, 7050 somonga hozir baraka bo'lgan. 7150 qilib bermayapti. Mana hozir yana bir kishi savdo qilyapti, 7150 ga 100 so'm foydasiga savdo qilib turibdi mana bir akamiz. Na buqoyi koloni boni kardagi sar kadem ay buqo. Ҳафта буқоина, 1 2 3 4 5 6 на ҳафта. Ҳафта буқои фарбе бони кардагӣ тайёр. Ҳафташа ҷои пулгириша 87000 гуфтеста бо савдо мешава. 87000 ҳафташ. Ҳафт сариш 75000, mana yettitasini 87000 deb turibdi. Bo'lar joyini. Ey savdo надоштаем, ҷои пулгириш 87000 гуфтестайна, ҳафт буқара. Буқо як ним сола, як сола, ҳар намуд буқо. Я буқои калон, иш 2 сола, ина сияҳ буқои 2 сола. Иш 2 сола. Мана иш, не, иш 2 сола, иш сияҳ 4 сола буда, сияҳ. Солуш калон, иш 2 сола, ёштар. Ҳардуш 11000 меган бо савдо мешава. Бозор 10000 нарх када. Ҳардуша 10000 20000 нарх када. Додагиш нест. На буқаи фарбе ай 2 сола гузаштагиай. Пародаш соза, устуғунош ғавс. 14000 сомон гуфтеста бо муомила дора. 14000 гуфтеста муомила дора, бозор 12000 нарх када. 10000 надодем. 10000 надодӣ, на? 10000 надодем, 14000 мегӣ. 10 000 буда, 12 не, 14 000 гуфтеста, бу муомила дора. 10 000 када на? Бозор 10 000 кад, додагиш нест. Моли куҷо ака? Моли Зархез. Моли Зархез. Ай 2 сола гузаштаги, ая? 4 сола? Ай 2 сола нав гузаштагӣ буда ин. На буқаи калон, нав 2 сола шудаги, пародаш. Пародаш зур буда. Иш варианти савдо шудагиш ҳози барака шудаги 16 800 savdo shudagi. Katta ho'kiz 2 yashardan endi o'tgan 16 800 ga mana hozir baraka bo'ldi. Қафош нишон медиҳем. Пародаш гарина буданики. Пародаш гап нест. Yaxshilab chiqardi. Reklama. На буқаи калони фарбе пародаи ангус. Буқаи 2 сола. На буқа. Так. 28 000 гуфтеста, бо савдо мешава, бозор 26 нарх кадай. 26 бозор нарх кадагай. Пародаи ангус. Mana. Ангус parodali buqa. 26 qildimi bozor? 26 ming bozor narxi qilgan. 900 kilo живой вес. Живой вес 900 kilo, живой вес 900 kiloday. Buqa 2 sola shudagi. Bunisini вес i qancha aka? Живой вес 800 kilo. 800 kilo. Ина казахский белоголовка. Иша бозор 22 000 нарх кадай. Ишам 2 сола живой вес. Иш 800 кило живой вес дора. Най қафош нишон метем. 22 000 бозор нарх кадага. Телевизорга мебурар я. Ина буқаи ёш қариби 2 сола, қариби 2 сола. 8,5 ҳазор гуфтеста, бо савдо мешава. Бозор 7,5 кадага, бозор 7,5 нарх кадага. Ина буқа барои бастан. Харобтар буқаи ёш. Мана ай қафош. Да буқаи ёш қариби 2 сола. Дута буқаи швед парода, пародашам зур буда. Mana. Kechga yo ertaga? Ertaga abitarda. Nima degan kanalni oti? Ma'mur Aziya. Ma'mur Aziya inglizcha. Ha. Не якташ, не дуюмаш. Ҳар душа 17 000 гуфта истодааст, бо савдо мешава. Савдо мешава. Бозор ҳар душа 15 000 нарх када, агар хато накунам, ози бо мепурсем. Bozor nechi qildi bular? 7 7dan 14 qilgan, shundaymi? На, 15 не, ай 7000 14 000 нарх кадан. На буқаи ай 2 сола гузаштагай. 9000 гуфтеста, бо савдо мешава. Бозор 82 нарх кадай. Бозор 82 нарх кадага, ай 2 сола нав гузаштага буқа. На буқаи 2 сола, нав 2 сола шудага. 96 дона метумад. Туғри 10 000 каси. 11 мing, 11 000 гуфтеста, бо савдо мешава. 11 000 10 000 пулгирӣ аст. Бозор 96 нарх када, ҷои пулгириша 10 000 гуфтеста. Ака мебари меҷушонӣ. Буқа нав 2 сола шудага. На буқо 7,5 ҳазори, ҳардуш 15 000 боз савдо мешаванд. Бозор чанд када кардуша? Бозор 13,5 ҳазор кардест. Бозор 13,5 ҳазор ҳардуша нарх кардагай. Буқо як сола гузаштагай, як сола гузаштагай, қариби 2 сола, мумкин ки 1,5 сола ҳам боша. 15 000 ҳардуш савдо мешава, бозор 13,5 ҳазор нарх кардаган. Айқапош не пародои ҳами соз буда. Ина буқаи 1,5 сола 8 000 гуфтия? 8,5 ҳазор боз савдо мешава. Бозор чанд кард? Бозор 7,5 нарх кардага. Ина буқаи 1,5 сола барои бонӣ, пародашам соз, буқаи хароб. Фоида кунӣ мешавад. Да буқачаи 1 сола 8 000, о 8 000 боз савдо мешава, бозор 7 000 нарх кардага. Моли Қабадиён, а? Моли Қабадиён зӯр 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 ем бозор. Моли Қабадиён. Моли пеш пеши бозор. На буқачаи ёш, миёнаш дароз, буқаи хароб, устувоношам камтар, бориктар. 71 бозор нарх кардааста, 7100. 8000 гуфта савдо мешава. Мана. На буқача барои бония. На буқача ёш қариби 1 сола, лекин 1 сола шудагӣ нест. 6000 гуфтааста бо савдо мешава. Бозор 54 нарх карда ина буқачара. Ина шикамуш калон. Моли ояндадор. Хушрӯ фарбе мешава. Шикамуш кушод, қафаси сина кушод. На ғунаҷини ёш қариби 2 сола, мумкин ки 1,5 сола боша. Ғунаҷини қисир 6,5 ҳазор гуфтааста савдо мешава, бозор 6 000. 6 000 qilyaptimi бозор? Бозор 6 000 нарх кардааста инаи ғунаҷина. Ғунаҷини қисир, устухонош ғавс, пародаш соза. Ина буқачаи 2 сола, қариби 2 сола, буқачаи ёш 7,5 ҳазор гуфтааста бо савдо мешава. Бозор 63 нарх кардааста, соҳибаш додагӣ нест. 63 бозор нарх qilyapti mana shu ho'kizchani. Ho'kizcha endi 2 yashar bo'lgan. На живой вес примерно 130 кило. Живой вес не, гӯшт мегӯяд. Живой вес shuncha? 130. Go'shtimi? Go'sht qiladi shuncha. 150-200 kilo. Живой вес не, go'sht, ha? Go'sht 130 kilo примерно. На буқачаи ёш, буқачаи 1,5 сола, 1,5 сола гузаштагиай. 6,5 ҳазор гуфтааста бо савдо мешава, бозор 55 нарх кардагиай. 55 бозор нарх карда. Мана буқача. На буқачаи 1 сола швед парода 6,5 ҳазор гуфтааста бо савдо мешава, бозор 57, 58, 56 нарх кардааста. Мана буқача. На буқача ай қафош мана. На буқача ёш 1 сола аст? Буқачаи 1 солаву 2 моҳа. 5,5 ҳазор гуфтааста бо савдо мешава, бозор 48 нарх карда инаи буқачара. Буқачаи сиёҳала. Мана ёш ho'kizcha, ko'chat ho'kizcha mana 8 oydan endi o'tgan. Necha dedingiz narxini? 55 deyapti. 55 deyapti, savdosi bor. Bozor 48 qildi. 4800 bozor narxiga mana. Buqacha yosh, buqacha 8 moh. 55 gufteса bu savdo mешава, bozor 48 narx kadaga. Nay buqachara. Mana ayqafosh. Buqacha shved paroda. На буқачаи ёш, қариби 1.5 сола. 6.5 гуфтена? 6.5 ҳазор бо савдо мешава. Бозор чанд кард? 61, а? Бозор 61 нарх кардага. Буқача примерно 1 сола. Қафош камтар пасттар. Шикамуш қадар калон нест. На буқача. На буқачаи ёш, буқачаи 1 сола 7.5 ҳазор гуфтеста бо савдо мешава. Бозор 66, 67, 65 бозор нарх кардеста. На буқача устухонош ғавс, шикамуш майдатар. Буқача барои бони. Ҳоҷи, яси боло сабте бигиренаш. На буқачаи ёш 1 сола нав гузаштагӣ. 6.5 dedingizmi? 5 ming, 5000 гуфтеста бо савдо мешава. Бозор нарх накарда, нав бозор даромада. Mana buqacha. Mana savdo bo'lgan varianti ho'kizcha 59 ga oldingiz a? 59 ga hozir baraka bo'lgan. Mana ho'kizcha orqasidan bunday tur. Mana buqacha nav savdo shudaga 59 ҳазор швед paroda. 59 гуфтам, 5900 savdo shudaga. Mana buqacha. Mana yosh g'unajinlar qisir hammasi. 3 ta g'unajin qisir mana. Uchalasi ham 6000 dan savdosi bor. Mana bunisi ham 6000. Yana savdo bo'ladi, aka o'tak. 6000 dan bozor 53 dan narxiga. Ya seta g'unajin 6000, bozor 53 narxida, har sesi ham qisira. Mana aka. Bozor qanday aka, bozor? Mana bu akalarimizning mollari mana. Chorvador akalarimiz. Qayerda moli bular aka? Qizil Oktyabrdiki. Qizil Oktyabr, ha? Xalq zavodning Qizil Oktyabrning mollari mana. 5.5 bor var aka. Bo'lmaydi aka. 5.5 bormi? Yo'q. Necha? Tortishing aka, tortishing. Mana Majid akaning mollari savdo bo'lyapti mana. Necha qilyapti buni aka? Necha pul berasiz? Gapiring. Ya molhoy akay Majid savdo shudesa. Mana g'unajincha. Men qarang, shu bitta gapiraman. Oladi, mol boshqacha mol. Qancha qilyapti aka bu? 39 ha? Ne g'unajinchara? G'unajincha bunday. 3900 narx kirisda inay bu. Molhoy akay Majid. Internetga chiqaryapsizmi? Bunisi qancha aka? 55 deyapman. 55 bozor necha qildi? 46 qilyapti. Bunisi 39 akam qilyapti. Nay go 55 bu savdo mешава, bozor 49 qilyaptimi buni? 46 qilyapti. 46 ha? Bozor 46 narx kirisda nay go. Shu tona bor. Aka tiyish qanday aka? Mana g'unajini yosh, g'unajini qisir 6000 гуфтеса bu savdo mешава. Bozor 53 qildimi? Bozor 53 narxidagi yosh ham. G'unajinoy qisir. Qayerda moli aka u? Moli Kalxozobod. Ne g'unajini navbati? Bo'zmi qisir? Pokiladi. Ish ham qisir. Nechi deyapsiz, nechi qildi bozor? 6 deyapmiz, 5 qilgan. Erta. 6000 gufteста бо савдо мешава, бозор 5000 нарх кардагай. Қунажинчара. Қунажинча. Вақти буқа омадагай. Шикамуш калон, пародашам соз. Ина буқача ёш чанд моҳаи? Солиш, сол. Солиш. 8 моҳ, буқачаи 8 моҳ, 48 гуфтаста бо савдо мешава. Бозор чанд кард? Бозор 20 кам 41. Бозор 20 кам 41. 4080 сомон, а? 4080 сомон бозор нарх кардагай наи буқачара. Наиш 42 4200 савдо мешава. И чанд моҳ? Чанд моҳ? Шам қариби 8 моҳ. Бозор чанд кардира? 36 кард бозор. Бозор иша 36 нарх кардагай буқачара. На буқача ёш вариант савдо шудагиш. Миён дароз, устухонош бориктар. 52 савдо шудай на буқачаи сия. 52. 5200 ga olingan mana shu kishi hozir baraka bo'lgan. Mana ish variant savdo shudagish 4900 hozir baraka shudagi aynan bu qacha 4900 ga olingan hozir. Mana bu qacha. На буқача ёш 4050 кадеста на 4050 бозор нарх кадеста не буқачара буқача як сола буқа буқаи ҷанги а буқаи ҷанги на гунаҷини ёши қисир 5 гуфте на 5000 савдо мешава. Бозор 46 46 47 бозор нарх кардагай. Моли куҷо ака? 46 47. 46 47 Моли куҷо мол? Моли куҷо? Гулистон сеюм. Моли Гулистон сеюм насос, а? Сеюм насос. Гови най ака. Даст бардоштамон ака. На гунаҷинои ёши қисир 5000 боз савдо мешава. 5000 боз савдо мешава. Ина қафош устухонош ғавс. Мана гунаҷино барои молкунӣ. Наиш пародаш бо нағзтар буда, устухоношам ғавс, миёншам дароз. Бозор чанди кад ака? Бозор 45 нарх кардагай айна. Най гунаҷино. На гунаҷини 4 моҳ буғыз, гунаҷинам гунаҷин буда айнаки. Қадшам чин қадима айна. 4 моҳ буғыз, швед парода. Чанд гуфтем бозор чанд кард? Бозор 18.5 нарх кардагай, додагиш нест. Гардонда бурданим давзи. Мана гов, гови аҳл. Вообще инава. Намебардора, поча намебардора, намеҷунба. Телефон номера гап зан ака. Намемонӣ. 904 11 01 86. На харидоро боша занг бизанем, беҳтарин мол барои молкунӣ. Якумзой будай, 4 моҳ буғыз. Якум гусалашта буғыза. Моли куҷо ака? Вион бугу мешава. Моли Вион. Виони колхозобод, а? Раи Қурғон. Раи Қурғон. Ана гови ширта ина гусалаша нишон медиҳам аввал. Гусалаш гунаҷин панҷум гусалаш. Ози ина гов. Чанд қа шир дораи? 10 та. 10 та шир дора. 10 та шир дора. 12000 бо савдо мешава. 12 000 боз савдо мешавад. Бозор чанд кард? Бозор чанд кард? Бозор то 11 200 кард. Бозор то 11 200 нарх кард. Моли заргар, а? Зархез. Моли зархез. Уна гови ширдор, гусалаш ғунаҷин, якум гусалаш. Шириш чанд қа яка? 6 литр, 5 та 6 та саҳар бега гарантия шир дора. Нархиш? Нархиш, нарх. Нархиш 10 000 боз савдо мешавад, бозор 9000 нарх кардага. Телефон номерамон ака? Телефон номер. 902 902 920 920 902 902. Номерои шинос. Ина гови ширдор, ина говои буғуз гусала кадай. Гови ширдор дар кор боша занг мезанед. Хона дам аст бо? Ҳаст, буғуз. Буғуз. Ғунаҷини Карпатӣ. Ҳамаш ҳаст, говои фурӯшӣ хона дам аст, ҳамин номеро занг мезанед. Гови ширдор, ғунаҷини буғуз, ғунаҷин дар кор боша занг зада метавонед харидорӣ намоед. На гови ширте якум гусалаш ғунаҷина? Якум гусалаш, гусалаш ғунаҷин 6 литр шир дора саҳар бега. 13 000 гуфтена? 13 000 бо савдо мешавад. Бозор чанд кард? 9800, 10 000, 10 800 бозор нарх кардага. Гови ширдор. На гови ширте чорум гусалаш, панҷум гусалашта чормоҳа буғуза? Чормоҳа буғуз. Як вақт меҷӯшидай 6 литр шир дора, як вақта, ду вақта мумкин бо панҷай, чорай, як рӯзда 10 литр мумкин зиёд шир бития. Чорум гусалаш, гусалаш буқача? Буқача, ина гусалаша нишон медиҳем. Мана. Гусалаш, буқача. 13 000 мега боз савдо мешава. Бозор бозор чанд кард ака? 12 100 сум бозор нарх кардаги. Гусалача, гусалачаи кадом шай намедонам. Уна гови ширте якум гусалаш, а? Якум гусалаш, гусалаш ғунаҷин. Ғунаҷин саҳар бега 6 литр шир, хушрӯ нигаҳ кунем, бо бисёртар мешава. 15 000 гуфтеста савдо мешава, бозор 11 000 нарх кардага. Bolali sigir birinchi bolasi, birinchi bolasi g'unajin. Bir kunga 6 litr suti bor, yaxshiroq qarasangiz yana ko'proq ham beradi. 15 ming gap savdosi bor, bozor 11 ming qildi. Bozor 11 ming narx qilgan.